Ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Қарор дорем дар канали Умедҷон Техноблог. Вақт дохоҳад имрӯз шумода телефонҳои буҷетнира шумода шинос мекунем ва нархнавошона чӣ намуд характеристика доранд ва чӣ намуд компанияҳо хати ҳастанд дар фурӯш. Хоб бардор азиз, пеш аз он ки ман шумода телефонҳоро шинос кунам, бардор азиз, дар магазини мо аксессуарҳоам дар фурӯш аст. Чихар гидесина мошинкаҳо, чанд намуд универсальни, профессиональни, инҷа наушникҳои безпроводои ва соатҳо хати браслетшон дар фурӯш аст. Шумо метавонед ки бемол омодаи магазини мо соат, наушник, мошинка, массажёр, аксессуар барои телефон, любой намуд чиза иншоалло худо хоҳад омодаи магазини мо харидорӣ карданатон мумкин, ё ки доставка гӯед, доставкаам равон мекунем то ба ҳама шаҳрҳои Россия тавассути почта Россия равонтон мекунем. Мисол бардорӣ ки дар дигар шаҳрҳо қорор дорен, дар ин рақамҳои WhatsApp нависен, ҳатман мо шумода мошинка гӯем мошинка, телефон гӯем телефон, аксессуар гӯем аксессуар ба почта Россия равон мекунем. Иншоалло ҳамаш нав пачка бо гарантияш хате. Хоб, масъалаи телефонҳоро мерем бардор азиз. Телефоне ки якун шумо дар пеши мо дидесен, телефони Realme Note 50. Телефони Realme Note 50 недавно фурӯшда баромадагӣ. Дизайнш чихар дидесен, дизайнш беноҳат дизайни хушуқатия. Ва инхе ин свети кабутуш, ин свети сиёҳуш. Ин телефон памяти 64 дорад ва памяти 128 дорад ки бардор азиз, ин телефон ки не ҳозир яча гирон кардагим, ина нигоҳ кунед. Даже гирон карда барои тест махна сурат гирифтам, ин фронтальни сурат шай. Ни фронтальни хати сурат гирифтам, ин ба камераи қафо шай. Чихар дидесен, ин хати сурат мегирад телефон. Ана боша фронтальни хати махна сурат гирифтагим. Чихар дидесен, фронтальни камераи ҳамин телефон хати гирифтагим ки нархи телефон амаги дар магазин нархш даним ҳамин местад 7000 рубл. Realme Note 50 памяти 64 гигабайт 7000 рубл меса. Телефон буҷетния ва телефон свети сиёҳ, свети кабут дорад ва телефон бо свети памяти 128 ҳам ҳамин светҳо ҳастанд. Свети сиёҳ, свети кабут 128 ҳастай. нархи ваёш бошад дар магазини мо 8000 рублай. Агар ки дар кортон бошад бемалол заказ карданатон мумкин тавассути почта Россия, тавассути самолёт ба Тоҷикистон равон мекунем худо хоҳад. Ва телефони дуюмгии мо ҳамон телефони легендарни пешнаи Redmi A2 Plus. Чихар ки десен дата камераи асоной дорад, спичка ва отпечатки палец дар қисмати ақиб шай. Ва бардори азиз, процессори телефон Mediatek Helio G36 шай, дата камера, отпечатки палец гуфтум дар пушташ ва 5000 мАч батарейка дорад. Ин телефонҳои буҷетне ки дани ман шумо да обзор карда нишон додистам, ҳама ино дар комплекташон зарядник, хати кабелш ҳаста, яки блок питания, хати кабелш ҳаста, яки барои телефонҳоро кабел ёки блок айсер отдельно харидан дар кор нестай. Ва телефонҳои дигари мо чихар ки дестен, кстати A2 Plus нархошон 6000 рубл сар мешавад. Ай ҳама телефони арзонтарин дар магазини мо памяти 64 гигабайт смартфон и телефони Redmi A2 Plus ки нархи 6000 рубл месад. Барои WhatsApp, YouTube, Telegram, барои хати хонагиҳо гап задан беноҳат телефони хубай ва барои падаркан телефони арзандай. Ана бошад телефони навбатимон, телефони Redmi A3. Чихар ки дестен, камерашон нигоҳ кунед, чихар камера хушук кардагиаша. ҳамин бигин ки Redmi A2 поколени навш, Redmi A3 дар соли 2024 ба фурӯш баромадагӣ, памяти 64 дорад, 128 памяти 64 ин телефон дар магазини мо 7000 рубл месад. Свети сиёҳ, сабз ва свети сиёҳ кабутуш аста. Сиёҳ хати кабутуш глянсивия ва сабз чихар десен, сабзш кожния, пол кожни кардагианаш. Памяти 64 ин телефон дар магазини мо нархаш 7000 рублай ва 128 телефон бошад 8500 рублай. Дар комплекташа зарядник ва кабелш албатта ҳастай. Метавонед ки ин телефонро заказ кунем. Ва сеюм варианти мо ин телефони Tecno Spark Go. Чихар десен, дизайнш ба дизайни iPhone монандай ва албатта характеристикашон шинос мекунад. 90 ГГц экрани телефон кор мекунад, памяти 64, 5000 мАч батарейка дорад, отпечатки палец дар кнопкаша. Ва ҳама чизи плюси калонуш, ай телефон ҷои зарядонакаш USB Type-C. Ва USB Type-C хубиш дар чия ки мисол ҳама намуди зарядникҳоро метавонед ки истифода 15 Pro Max дани момент ба Type-C кор мекунад. Ва ин телефона памяти 64 гигабайташ 7500 рублай ва телефони ҳамин телефон свети сафед ва свети сиёҳуш мешавад, дар светкаш мешавад. Дар комплекташ чихолш мебурад, зарядникош, хати кабелш ҳастай. Ва 128 ҳамин телефонҳо дар магазини мо дани момент дар фурӯшаш нархи вайш бошад 8500 рубл месад. яъне ки телефонҳои буҷетни се намуд вибор дорем: Note 50, Redmi A3 ва Tecno Spark Go 128 8500 рублиян ва Note 50 хати Redmi A3
памяти 64 гигабайтош 7000 рублиян ва Tecno Spargo 7500 рубл ва иҷо даст бардорез бо телефони Redmi A2 Plus, нархи A2 Plus бошад дар ин момент дар магазин мо 6000 рубл аст. ва нуфтамон намонад бардорез ки касе ки магазин мо ҳамин чизҳо телефонҳоро харидор мекунад, албатта бо падаркаи махсус имина барои бардор аста. Иҷо 4 дона 5 дона ягон падаркаи махсус мондага худофат и 5 дона падарка ҳозир тамом мешавад. Баъди вай уҷа падаркаи нава дар дри ҷо мекунем ва метавонед ки бемол омода телефон харидор кунед ва соҳиби падаркаи махсус ҳам шудан то мумкин аст. ва чӣ хел ки мебинед дар инҷа бо авиакасияи Real Avia фаъолият хича ба кор мондага, яъне ки оғоз кардага. Real Avia метавонед ки ба дилхоҳ самт билет харидорӣ кунед, чи ай Тоҷикистон истода, чи ай Москва истода ба Тоҷикистон метавонед билет харидорӣ кунед. барои граница гузаштан ҳам бениҳоят билетҳои масалан арзон ёфта метавонед дар авиакасияи худаш ва барои муроҷиат рақамо 925 371 03 88 ҳамин рақамода муроҷиат мекунед. WhatsApp ришта авиакасияи шумода билетона гап мезанад. агар ки худтонам ният масалан омадан натонед дар дигар шаҳрҳо дар дуртар бошед, ҳеҷ боки нест. тавассути почта Россия тавассути WhatsApp почта Россия мегӯям, тавассути WhatsApp паспортон равон мекунед ва шумода авиакасияи ҳамаша мефаҳмонад. раҳмати калом барои видеоро тамошо кардагитон. худо хоҳад дар канал бо ҳозин нахномаи дигар моделҳоро мешавад. дар канал дар комментария нависен чӣ намуд телефонро бо мехоҳед шумода пони абзори калон карда нишонтон битем. худо хоҳад як ба як шумода абзор карда нишон медиҳем. саломат бошед.